17 феврал дар асоси дастуру супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати шиносоӣ бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, омодагии кишоварзон ба кишту кори баҳорӣ, тоза намудани заҳбуру заҳкашо ва дигар тадбирҳои агротехникиву мулоқот бо сокинону деҳқонон, раиси вилоятхатлон Давлаталӣ Саид ба ноҳияи Ёвон сафари корӣ анҷом дод. Нахуст роҳбарияти вилоят аз ҳолати кунунии варзишгоҳ барои бозии футбол воқеъ дар деҳоти Ситораи Сурх боздид ба амал овард. иттилоъ дода шуд ки иншооти мазкур бо саҳми аҳолӣ бахсус ҷавонони деҳа бо тарҳи муосир ва мутобиқ ба талаботи соҳавӣ бунёд гардида имкони қабули то 1000 нафар тамошобинро доро мебошад. Барои варзишгарон шароити зарурӣ аз ҷумла утоқҳои ивазкунии либос, майдони ҷавобгӯ ба меъёрҳо ва инфрасохтори ёрирасон фароҳам оварда шудааст. тибқи иттилоъ то имрӯз барои бунёди варзишгоҳ зиёда аз 2 миллион сомонӣ маблағ сарф гардида як қатор сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. тибқи нақша иншоот дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода мешавад. Дар ин рӯз дар гирду атрофи варзишгоҳ бо иштироки масъулин ниҳолҳои дарахтони ороишиву ҳамешасабз ва ниҳолони дарахтони мевадиҳанда шинонида шуд ки ба зебогии муҳит ҳусни тоза бахшиданд. роҳбарияти вилоят ба масъулин ҷиҳати таъмини иҷрои босифат ва саривақтии корҳои боқимонда дастуру супоришҳо доданд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Ёвон, раиси вилоятхатлон Давлаталӣ Саид аз ҷараёни сохтмони бинои иловагии таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 17 воқеъ дар деҳаи ғарави ҷамоати деҳоти Даҳана боздид намуд. тибқи иттилоъ, лоиҳаи бинои иловагии сеошона аз 26 синфхона, толори маҷлис ва ошхона иборат буда барои 1280 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. сохтмони иншооти таълимӣ бо саҳми сокинони деҳот оғоз гардида, айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар ошонаи якум бо маром идома дорад. барои бунёди иншооти мазкур дар маҷмӯъ 15 миллион сомонӣ маблағ пешбинӣ гардида, то имрӯз ба маблағи 2 миллиону 717 ҳазор сомонӣ корҳои сохтмонӣ анҷом дода шудаанд. иншоот бо тарҳи замонавӣ бунёд гардида, дар оянда бо тамоми шароити муосири таълиму тарбия таъмин хоҳад гардид. ҳамзамон дар доираи сафари корӣ ба сохтмони 12 муассисаи нави таълимӣ барои ҳазорҳо ҷои нишаст дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Даҳана оғоз бахшида шуд. тибқи маълумот, бунёди биноҳои нави таълимӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати маориф ва илми мамлакат, инчунин бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон ва саҳми сокинону соҳибкорон амалӣ мегардад. зимни муаррифии лоиҳаҳо таъкид гардид ки иншооти сохташаванда бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи замони имрӯз пешбинӣ гардида, бо таҷҳизоту дастгоҳҳои муосири таълимӣ ҷиҳозонида мешаванд. раиси вилоятхатлон Давлаталӣ Саид ба сохтмончиён ҷиҳати таъмини сифати баланд, риояи стандартҳои муосири сохтмон ва дар муҳлатҳои муқарраршуда ба истифода додани биноҳои нави таълимӣ дастуру маслиҳатҳои мушаххас дод. дар доираи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон дар назди 17 муассисаи таълимӣ сохтмони синфхонаҳои иловагӣ ва биноҳои иловагӣ бо маром идома дорад ва синфхонаҳои иловагӣ, биноҳои иловагӣ бо дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, соҳибкорони ватанӣ ва бо ташаббуси саҳми маҳал мебошад. ҳамзамон зимни сафари корӣ, раиси вилоятхатлон Давлаталӣ Саид аз рафти корҳои анҷомёфта дар коргоҳи истеҳсоли хиштҳои гачи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Гач воқеъ дар мавзеи истеҳсолии ҷамоати деҳоти Даҳана боздид намуд. иттилоъ дода шуд ки коргоҳи мазкур бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ ва бо маблағи 3 миллион сомонӣ таъсис ёфта, дорои иқтидори истеҳсоли 1,5 миллион дона хишти гаҷӣ дар як сол мебошад. бо ба истифода додани корхона 18 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳад гардид. айни замон корҳои васлу насби таҷҳизоти истеҳсолӣ пурра ба анҷом расонида шуда, корҳои дохилӣ ва ободонии атрофи коргоҳ идома доранд. таъкид гардид ки фаъолияти чунин корхонаҳо дар самти таъмини бозори дохилӣ бо масолиҳи сохтмонӣ ва паст намудани вобастагӣ аз воридот аҳамияти муҳим дорад. раиси вилоят ба масъулон ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти босифат ва ҷавобгӯ ба талаботи бозор, инчунин риояи стандартҳои муосири истеҳсолӣ дастуру тавсияҳои мушаххас дод. ҳамзамон дар саҳни корхона вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ, мулоқоти раиси вилоят бо соҳибкорони ватанӣ баргузор гардид. дар ҷараёни суҳбат таъкид шуд ки саҳми соҳибкорон дар рушди иқтисоди маҳал ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ нақши калидӣ доранд.
дар доираи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони заҳматкарину меҳнатдӯсти ноҳияи Ёвон ҳар қитъа замини корами дар ихтиёр доштаро пурмаҳсул истифода карда ҳамасола аз он ҳосили фаровони якчанд номгӯи маҳсулотро ба даст меоранд. Роҳбарияти вилоят аз рафти истифодабарии заминҳои кишоварзӣ дар хоҷагии деҳқонии Қамбарӣ боздид намуд. иттилоъ дода шуд ки хоҷагии деҳқонии Қамбарӣ дар ихтиёри худ 15 гектар замин дошта дар қисми муайяни он гармхонаҳои доимуамалкунанда ва мавсимӣ фаъолият менамоянд. Айни замон дар гармхонаҳо ниҳолҳои ситрусӣ аз ҷумла лимӯ, афлесон ва мандарин парвариш ёфта ҳамасола хоҷагидорон аз онҳо ҳосили фаровон ба даст меоранд ва дар таъмини бозорҳои мамлакат бо маҳсулоти тару тоза саҳми арзанда мегузоранд. ҳамзамон дар заминҳои лалмии хоҷагӣ боғи намунавӣ бунёд гардида ниҳолҳои гуногуни мевадиҳанда шинонида шуданд. тибқи иттилоъ боғи мазкур бо усули муосири қатрагӣ обёрӣ гардида барои ба даст овардани ҳосили баланд ва босифат заминаи мусоид фароҳам овардааст. интизор меравад ки дар солҳои наздик боғ ба ҳосил даромада ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти мевагӣ боз ҳам афзоиш меёбад. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят фаъолияти хоҷагидоронро намунаи ибрат арзёбӣ намуда ба истифодаи самараноки ҳар қитъа замин ва густариши таҷрибаи пешқадам тавсияҳои мушаххас доданд. бо мақсади вусъати корҳои омодагӣ ба маъракаи кишту кори баҳорӣ дар ноҳияи Ёвон тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бо иштироки муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода, вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон Қурбон Ҳакимзода, раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид ва роҳбарияти корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг техникаю мошиnoloти кишоварзӣ пас аз санҷиши мутахассисони соҳа ба хати тайёр гузошта шуд. зимни боздид аз ин тадбир ва ташкили гӯшаи намоишгоҳ таъкид шуд ки техника мушкилкушои аҳли заҳмат буда кишти саривақтӣ, анҷом додани қоидаҳои агротехникӣ, парвариши зироат ва оянда аз он ба даст овардани ҳосили дилхоҳ аз кори ҳар як механизатор ва таъмини техникаву мошиnoloти соҳа вобаста мебошад. зикр шуд ки дар ноҳияи Ёвон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби татбиқи лоиҳа ҳамкорӣ бо шарикони рушд, таъсиси филиали корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг ва даромади иқтисодии хоҷагиҳо сол аз сол шумораи техникаи соҳавӣ зиёд мегардад ки ин омил ба рушди соҳа ва оқилонаю самаранок истифода бурдани ҳар қитъа замини кишт мусоидат мекунад. дар чорабинии мазкур дар баробари дигар техникаҳои соҳавию мошиnoloти кишоварзӣ тухми пӯшаки пунбадона низ ба хати тайёр гузошта шуд. барои риояи меъёр ва кишти хушсифати пунбадона ба андешаи мутахассисони бозрасии давлатии назорати техникии кишоварзӣ ҳар як тухми пӯшак ва дигар техникаи лозима дар ин тадбир пурра аз муоинаи техникӣ гузаронида шудааст. пас аз шиносоӣ бо ҷараёни корҳои омодагии техникаи соҳавӣ ба маъракаи кишту кори баҳорӣ муовини сарвазири мамлакат ва раиси вилояти Хатлон масъулини соҳаи кишоварзӣ ва аҳли заҳматро вазифадор намуданд ки соли равон кишти пунбадона дар ҳама хоҷагиҳои деҳоти ноҳия тибқи дурнамо бо истифода аз тухмиҳои хушсифат ва риояи тадбирҳои агротехникӣ анҷом дода шавад. ҳамчунин раиси вилояти Хатлон дар идомаи сафари кории худ ба ноҳияи Ёвон аз зерисгоҳи барқии Ёвон 220-35-10 ба 6 киловатта дидан намуд. зимни ҷамъомад таъкид гардид ки татбиқи чунин иқдомҳои муҳими зербиноӣ дар доираи сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва рушди устувори соҳа амалӣ мегардад. насби трансформатори нави иқтидораш баланд бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои интиқоли барқ ва бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ ба анҷом расонида шуд. трансформатори нав бо иқтидори 141 000 киловатт ампера дар зерисгоҳи барқии Ёвон 220-35-10 ба 6 киловатта ба маблағи 19,8 миллион сомонӣ васлу насб гардидааст. ин иқдом дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардида ба рафъи пурраи сарбории изофӣ ва пешгирии қатъшавии нерӯи барқ мусоидат менамояд. ҳамчунин таъкид гардид ки солҳои қаблӣ дар зерисгоҳи мазкур бинобар фарсуда шудани таҷҳизот ва афзоиши талабот ба нерӯи барқ мушкилоти ҷиддӣ ҷой дошт. ҳамзамон афзоиши шумораи аҳолӣ, рушди соҳибкорӣ, бунёди коргоҳҳои истеҳсолӣ ва иншооти иҷтимоӣ, зарурати баланд бардоштани иқтидори техникӣ ва навсозии инфраструктураи энергетикиро ба миён оварда буд. ҳамакнун бо иваз ва насби трансформатори иқтидораш баланд имконият фароҳам омад ки таъминоти устувори бо сифати нерӯи барқ ба аҳолӣ
استحصالی مؤسسه‌های اجتماعی از جمله مکتب‌ها، بیمارخانه‌ها و کارخانه‌های استحصالی تامین گردد. رئیس ولایت ختلان دولتعلی سعید تاکید نمود که مقامات محلی در هماهنگی با ساختارهای مربوطه جهت تطبیق با صفت لایحه‌های انفراساختاری، استفاده ثمرناک نیروی برق و کاهش دادن تلفات تکنیکی تدبیرهای ایلاوگی راه‌اندازی نمایند. در این روز با اشتراک رئیس ولایت ختلان یک تالار ورزشی در جماعت دهاتی به نام حسن حسینوف مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات نوی ورزشی به مبلغ 450,000 سومانی از حساب حصه‌گذاری ساکنان و صاحبکاران محلی بنیاد گردیده با تجهیزات معاصر ورزشی پورا جهازانیده شده است. تالار مذکور امکانیت فراهم می‌آورد که در یک وقت تا 40 نفر نورسان و جوانان به مشق و تمرین فرا گرفته شوند. ضمن افتتاح رهبریت ولایت به اقدام نجیبانه بنیادگذاران انشاءات ورزشی و سالمگردانی اظهار سپاس و منتداری نموده تاکید کرد که چنین تدبیرها در سمت تطبیق سیاست دولتی جوانان و رشد ساحه ورزش اهمیت مهم دارند. زیرا فراهم آوردن شرایط مساعد برای مشغولیت ورزشی جوانان را از بیهوده‌گردی، کردارهای نامطلوب و تأثیر عامل‌های منفی اجتماعی باز داشته آنها را به طرز حیاتی سالم، خود تکمیل‌دهی و وطن‌دوستی هدایت می‌نماید. اینچنین قید گردید که بنیاد چنین انشاءات نه تنها به تحکیم سلامتی جامعه مساعدت می‌کند، بلکه زمینه مساعد برای دریا و تربیت ورزشکاران صاحب استعداد، اشتراک فعال در مسابقه‌های سطح محلی، جمهوری و معرفی شایسته منطقه فراهم می‌سازد. همچنین در دهه 40 جماعت دهات حسن حسینوف ناحیه میدانچه خرد بازی فوتبال افتتاح گردید. انشاءات مذکور به افتخار جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای ترغیب طرز حیاتی سالم و عمومی گردیدن ورزش میان نورسان و جوانان به استفاده داده شد. میدانچه ورزشی از جانب صاحبکار محلی با مبلغ 300,000 سومانی بنیاد گردیده است. در میدانچه بازی فوتبال جوانان دهه‌های چلنزار، حسنی، درگی و دیگر دهه‌های اطراف می توانند به بازی فوتبال مشغول شوند. مسئولین ضمن صحبت با جوانان و نورسان محل ذکر نمودند که به بازی‌های ورزشی مشغول شدن یکی از راه‌های مفید پیشگیری از گرویدن به هر گونه حزب و حرکت و عقیده‌های ارتجاعی میباشد. ساکنان دهه 40 جماعت دهات حسن حسین فی ناحیه یاوان افتتاح چنین یک انشاءات زمانوی را از اقدام‌های سازنده رهبریت دولت و حکومت نسبت بر رشد و پیشرفت ساحه ورزش و باز هم بهتر شوی سطح نکوه‌حالی مردم ارزیابی کردند. در عموم ساکنان مهنت‌قرین و آبادگر ناحیه یاوان با مقصد استقبال سزاوار از جشن ملی و مقدس 35 سالگی استقلالیت دولتی همه‌جانبه آمادگی گرفته در سمت آبادانی و بنیادکاری‌ها اقدام‌های شایسته را عملی کرده ایستادند.